Салом алейкум ба ҳама халқи тоҷик ва тоҷикое ки дурои ватананд ва ватанон, ба ҳамат салом. Мо ҳамияду даҳан гап доштум. Мақсад ман на блогерам, на ягон чизам. Ман ба ҳами блогеро гуфтанем да, гӯшкине блогеро. Айти сар мекунам шайх. Шайх гӯш кида ту мараиса. Ты яким оширад. Намоли сар табиги ки ранги ангад метови. Фаҳмиди? Намоли сар табиги ранги мардако хихта. Ту обрӯи тоҷикора резондеси, ту фаҳмидеси, ту чӣ кор кардеси? Ту намол кадай хта ранги кунтиҳо кадай, мақсад да ютуб ровардай парта любой натсия дига бина мега кияй? Меган тоҷикай. На меган я мирғай хай. Меган тоҷикай. Иҷа халқи тоҷики мо мардестан. Ҷоншона додестан ки авторитети тоҷикора бардорем. Фаҳмиди? Айрӯи ту воринем хали марғако, я танин тай мебурем ку шағолако. Авторитети тоҷико иҷа рехтестай. Тоҷик мардум қадр надора. Фаҳмиди? Қадр надорен шумо тоҷико. Фаҳмидестин? Ман изо мекашам да як хиҷоҳон мешинам хидмат тоҷик бигирам. Айрӯи чӣ? Айрӯи ту бори марғо. Фаҳмиди? Бишта да сар биги. Э шайх. Намоли сар табиги хтаранги мардак ки я пастукай ки кин. Мақсад мо фахр кунем, инҷа буроем гап занем. О, красавчик, пацан кади авторитети моя бардошти. Айрӯи ту бори марғо, блядь, айрӯи ту бори шағоло. Тоҷикора куни лич кардесан, айрӯи беқадришон. Куни лич кардесан, да зимистон саршон додесан. Миллион натсия тамошо карда ки ту медони амира. Айрӯи чӣ? Айрӯи ту бори навхали шакалчакҳои ки мебуроянд авторитети худшона пас мекунанд. Ту амия духтари тоҷика гирифтаи обрӯша резондеси. Уҷа як фирӯза боша майли бугум ки як фирӯзара хай меган. Уҷа миллион одама пурс таҷики меган. Таҷики меган, намеган ки хай фирӯза. Намеган номи ту киалина намегиран. Фаҳмиди? Таҷики меган. Так что ҳишта да сар биги. Паступкай нормальни ки карат занг хеби сиёмка кунам та лично ма сиёмка мекунам я паступкай нормальни теда мегум братан гап нестай. Авторитети мо тоҷикора ту бардошти красавчик. Не толка ма тамоми Тоҷикистон, тамоми тоҷико фахр кунам. И паступкай мушити қати китраи хали мебуроя мега красавчик. Охчо мардак ҳам нестам бади корои ту ки мақсад ту бурои хали видео куни як астра спасиба намега. Фаҳмиди? Гӯш кида мараиса. Партои паступката, паступкай хуёвияи паступкат. Фаҳмиди? Нада шава гап мезанам қатид. Нада шава любой хи гап мезанам. Тама да номро табтема номрои худ мазвуч намекунам. Номро тамон ма тра лично худам занг мезанам. Қати чақчақ мекунам. Агар ту қазур боши, гапзан боши, ягон бестрашни боши, ту бехези публично номи духтарои тоҷика пас кардеси, ма қатид гап мезанам. То што ту уҷа гуфтеси ки мара уҷа занг задан, гуфтан ягон статья надора бихибчар бигард. Гӯш кида? Гӯш ки тра ягон ҷо занг назадам. Ту номро тамон ма тра худам занг мезанам. Ма қатид гап мезанам. Ма тра меха мегум. Ту паступката парто братан. Бо ма тра мегум. Намоли сар табиги паступката парто. Инами ду кора кун. Барои мане, барои худат кун ки пацанои тоҷик даги ҷои биштан спасиба бигам. Фаҳмиди? Баъд бо як гапи дига дорам барои правительствои Тоҷикистон, барои блогерои Тоҷикистон. Ҳози мо агар бихезем як даҳан айноми ислом гап занем, дарав мегирен муҷоҳидмон мебурорен, чумчимон мебурорен. Гӯш кунеда эсе кадоми да онао вазифаҳои баланд штаги. Чӣ байнаи блогерoi ки не хали номи тоҷика пас кардесан шумо ёра волия додаги. Чӣ ба ки онао ҳаромое ки шавто сара да дискотека зин мезананд духтао апаву хоҳари дига тоҷикора сувор десан о да ғарибиян дураи ватанан мақсад ине паступкора кардесан. Рӯзона мебуранд занои мардума меқапанд сиёмка мекунанд да ютуб партофтесан. Иҷа халқи тоҷик медони хун хӯрдесай. Я брида нона меёвад да хун тар мекуна мехӯра. Кида чон кардесан киштестаншон. Шумо чӣ хали правительствоен? Бигирен ку чӣ куненаш ку як закон бурорен. Ҳози қоини миллат, қоини кимчи ҳар рӯз як чиз буровардестен шумо. Он намегирен хали ҳаромора барен бушнонен, барен статья битен, ягон закон бурорен. Я халқи бечора, я камбағали бечора, я даҳан гап мега қимбаз мегире, салафиш меге, маҳкамаш мекуне, қоини миллатш меге, маҳкамаш мекуне. О киҷора нигоҳ мекуне? Мо ба кадом кори шумо халқи ғариби тоҷик кун монодаҷа дурондесем, киштесанмон. Мақсад
ёфтагиву тофтагимона Тоҷикистонро дорем. Шумо уҷа нархи орда мехезоне, нархи роғана мехезоне, нархи качкаву пиёза мехезоне. Уҷаш зиндагӣ шумо тинҷай. Инаҷа мо страдат кадестем, инаҷа мора киштестан, инаҷа мора тупа бурда маҳкам кадестан. Барои чӣ? Барои ки ягонтаиш правительствои Тоҷикистон дар пишти мо нест ки мо бигем ки Тоҷикистон дар пишти мо посолство Америки амия возвращение народ як коғазе ки мета Тоҷикистон бояд барай сум та мегира хатид бо через хуй гап мезана. Фаҳмидесте шумо? Шумо чӣ кор кардесте? тамоми чӣ дорем? Тамоми бойгаримон халқам хона дармон даст шумо мондем. Буромадем ай Тоҷикистон, омадем кор кунем ки як зиндагимон як монда шава. Да иҷа меем аям Тоҷикистон сераму нештона мезанем. Бигирен куйнаи шакалчакура я закон я статья брорен. Монен як қоматмона рост кунем бигардем. То кая таҷики чурки мешаванд мегарданд? То кая? ҳаст айҷа пацанои дастои нишам, ҳаст пацаное ки уҷа айҷонуш сер шидаги да любой раҳ мерава. Зайбат шидаги мо халқи тоҷик. Айрӯи чӣ? Айрӯи ки обрӯмон рехтаги ай. Айрӯи хали шакало обрӯи мо резондаган мо дига қадр надорем. Да любой раҳ тайёрем рафтанда. Хай бигирин охи шумо дар рӯи вазифа шидаген мақсад дорен я исусу возможност командовать када метонен. Мақсад пока дар рӯи власт ки ҳастем бигирен я обод кунен я халқи тоҷик авторитетша бихезонен. Ин гӯшоро бин, чеченоро бин, доғистониёро бин, ҳамаш дружбан. Президенташ қатиб обичный пацанаш мефурад салом алейк мекунад. Чӣ? ютуб да ҳар рӯз ҳамин чизо ҳастай. Президенти мо агар бизгарад 3 моҳ пеш раора снайпер мемонанд. Мақсад милисо анамихи очирата ки ягон гапи хабар нашава. Очуба ҳамитрам одами морам одамем Эмомалӣ. Матра наметонам 22 ном қати гирифта чикале ки шакало метонам гирифта. Матра амиқа мегум. Биги я закони нормальни бирор Тоҷикистонда ки да Тоҷикистон, да Қазоқистон, да любой ҷо, да Россия, да Америка, да Дубай, да любой ҷо мо ихе авторитет бо сармона бардорем. Огем авторитет президенти мо пиштмонай. То чиба фақат фикри хита мекунӣ, фикри бачаи хита мекунӣ, фикри ободии Тоҷикистон та мекунӣ. Фикр намекунӣ ки иҷа миллионта тоҷик мардесай. ҳар ҳафта худ дидести ки минимум по всему Тоҷикистону чанд аэропорте ҳастай. 10 та марда роҳӣ мекунанд. 10 та ҳамки ҳастай. мохай бигирин я исосу кунем мақсад я камтарак авторитети моя бардорем. То кая мо пешпеши шата шавем? То кая моя пешпеш шата бизананд? баъд бихезем бирем ягон давлати дига она фалонча қоини миллат шуд. Накунен. Бигирен ина хали шакалчакура я статья брорен, ягон закон брорен ки против халқи тоҷик ягон кас дух накуна гап заданда. Ина ози халқи тоҷика ҳам хеле кадаги ки против те Эмомалӣ як сухан када наметона, дух надоран ку те як коре кун ки против халқи тоҷика дух накуна гап заданда. ин кора ки қасам ба худо то рӯзи дар баданам ҷон дорум хизмати Тоҷикистоно мекунам. айрӯи Тоҷикистонам. Тоҷикистон ма ай Тоҷикистон қарздор нестам. Тоҷикистон ай ма қарздор ай ма ай Тоҷикистон қарздор нестам. ҳамиқа мегум илтимос мекунам ки иҷада миллион миллиард халқи тоҷик уже ҷоноша инам иҷада омадаги любой время да любой кор тайёрай. илтимостон мекунам хай биё рӯзмон бите мора ҳам хеле каде ки ай Тоҷикистон буромадем омадем мақсад ғарибӣ нами стройка кор мекунем мерем 2 моҳ месем Тоҷикистонда милисааш ҳаму ҳеҷ немера як опел мехари ҳами гайёи ма лична исторум кадоми да интересни боша. Ман рафтум ради интерес як камтарак таксават кардам да истор. айда сай гайёи истора ку мошинма бурдан маҳкам кардан ҳар рӯз инами агар ту мара интересават кардани боши Эмомалӣ бара бин ному фамилияи мара ку чанд бор мара протокол кардам да байни чанд моҳ 150 сум 100 сум 200 сум иш уш бе ягон чи такси зада наметавонам дар Тоҷикистони худам. Дар дига давлат меоман ҳамихе гап мезанам. Дар Тоҷикистони худам дух намекунам ки я сага бихезам гум ту ки чи да иҷа мием зурем. То ҳами хеле халқи тоҷика кадаги ки марғ кадаги тарсончакшон кадаги ҳами корам ки против халқи мо против апаву хоҳари ма против духтари тоҷик як ас дух накуна як гапа гап задан. ана и кора ки то кая ту фикри мардума намекунӣ, фикри хита кадесӣ. Баги як Рустам братан, Рустам Эмомалӣ базара нету. Ҳами
овози ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон овоз дора, бояд овоз яку ҳози Тоҷикистон охари законест, мо овоз надорем. Касе буфураш, ки ҷои буфураш ҳамҷа худаш деса сам пасибе. Ҳами овози беголуси маяку бе овоз. Овози ки без звука ку шумо ҳамара без звука ге. Овози без звук тыдай братан. Даже президент меша, даже любой кор меша, ма балечкитиум, обод кадеси красавчик. Ҳами корам як чора шабин радной. Ма ҳами хесаграм ки ма да ягон ҷо номи тоҷика иншаллоҳ то рӯзе ҳастам пас намекунам. Да ки ҷое ҳастам пацан красавчикам мега. Ма таъриф намекунам, пускай дигарон мара бидона. Ма ҳами қамегунтон ки бародаро ҳуштона да сартон бигире. Тоҷик авторитет кune бардоре то кая мо азоб бикашем. Песпеси шатаи тоҷик. Да ҳами ғарбӣ тоҷик қадр надора. Бигире ягон закон бироре ки иш против иш дух накуна гап заданда. Ҳози ҳам хештаге ки мардум дух намекуна против президенти Тоҷикистон гап зана, против мақсад бачаш гап зана, против як дигаш гап зана. Ягон закон бироре, ягон закон илтимосон мекунам ки ягон закон бироре. Ма аишка наметарсам. Ма просто шуморо как чхеле ки шумо дар рӯи вазифа штаги ма шуморо илтимос дорум. Фаҳмидеси? Илтимос ҳами кора куне. Ягон закон бироре ки инаи занои мардума сиёнка мекунан, унаҳо худозадаҳо рӯз то бегахчо мешинан, банк мезанан, меран духтарои мардума курутид мекунан, хиёл мекунан во ягон мулоан, ягон думулоан ҳамара сиёнка када пафтесан. Ҳамо як гӯхран шав то саҳара да дискотека мегардан. Ҳамо хичон рӯз то бега банк мезанан ҳамо блогеро. Очиба хичона сиёнка намекунан, меган ина моем, мо банк зесем, истинаи лицошона нишон наметан. Ба меран я занаки бечорая, и мардак 4-5 будакш да Тоҷикистон гишна оташна худш дар Россия пафтай рафтай кор кестай қадр надора, стройка кор мекуна, я шата да кунуш мезанан, сумуш наметан. Очи гапай? Мегардем ба ҳамихи хорузор. Хай бигире тай қава қанатон кунем мора охи. мо то кая ҳамихи азоб бикашем таҷики бигам пеш шатамон кунем. Илтимостон мекунам. Ай кадоми даст сенеси, ай кадоми мақсад власт доре.